дар вилояти Соғ намоиши чорвои зотие гузаронда шуд. Он дар фермаи ҷамъияти саҳмии кушодаи Абдураҳим Ҷумъаев баргузор гардида чорвои калони зотии гӯшти ва ширдеҳ, уштур, асп ва моли майдаро ба намоиш гузоштанд. Раиси вилояти Соғ Раҷаббой Аҳмадзода ва дигар иштирокчиёну сокинон аз он дидан карданд. Раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода ҳангоми боздид таъкид кард ки мақомоти давлатии вилоят барои афзун намудани саршумори чорвои хушзод, баланд бардоштани маҳсулнокии чорво дар ин замина, мусоидат намудан ба таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифату рақобатпазири ватанӣ тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. Гуфта шуд ки мувофиқи маълумоти оморӣ ба ҳолати 1 ноябри соли 2021 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории вилоят 673978 сар чорвои калон, аз он ҷумла 370666 сар модагов, 1,600,890 сар моли майда, 5,283,417 сар парранда, 8585 сар асп, 72648 адад оилаи занбури асал парвариш карда мешавад. ҳозирини гиромӣ, чорабини имрӯза ҷиҳати иҷрои банди 17 ҷадвали баргузории фестивал ид ва анъанаву ҳунарҳои мардумӣ ки бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 январи соли 2020 таҳти рақами 1332 тасдиқ шудааст, баргузор гардида истодааст. роҳбарияти вазорат хусусан миннатдории худамро ба мақомоти иҷрои ҳукумияти давлатии вилояти Соғ, хусусан ба муҳтарам раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода ва ташкилкунандагони ин чорабинӣ мерасонам. дар давоми 10 моҳи соли ҷорӣ зиёда аз 8500 сар чорво барои хушзод намудани чорвои маҳаллӣ ва таъмин намудани бозори дохилӣ бо гӯшту шир аз тарафи соҳибкорони ватанӣ аз Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Қазоқистон ворид карда шудааст. бо мақсади амалигардонии рушди устувори соҳаҳои чорводорӣ ва мусоидат намудан дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифату рақобатпазири ватанӣ аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи маҷмӯавии рушди соҳаҳои чорводорӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 қабул гардид ки он ба рушди минбаъдаи соҳаи чорводорӣ, баландбардоштани маҳсулнокӣ, зиёд намудани саршумор ва истеҳсоли маҳсулот, таъмини аҳолӣ бо гӯшт, шир, тухм, гӯшти моҳӣ, асал ва ба роҳ мондани истеҳсолоти маҳсулоти воридот ивазкунанда мусоидат менамояд, гуфт Раҷаббой Аҳмадзода. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Соғ баҳри иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, чорабинии имрӯза фестивали намоиши чорвои зотиро ташкил намуд ки ҳадаф баргузории он афзун намудани саршумори чорвои хушзод, баланд бардоштани маҳсулнокии чорво ва дар ин замина мусоидат намудан дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати рақобатпазири ватанӣ маҳсуб меёбад. бояд таъкид намуд ки дар вилоят давоми 10 моҳи соли ҷорӣ ҷиҳати афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти соҳаи чорвопарварӣ тадбирҳо андешида шудааст. мувофиқи таҳлилҳои оморӣ то санаи 1 ноябри соли ҷорӣ 47,000 тонна гӯшт, 212,000 тонна шир, 514 миллион дона тухм, 1578 тонна пашм ва 1409 тонна асал истеҳсол гардид ки нисбат ба нишондодҳои ҳамин давраи соли гузашта мутаносибан гӯшт 7991 тонна, шир 2651 тонна, тухм 27 миллион дона, пашм 32 тонна ва асал 21 тонна зиёд мебошад. дар намоиши мазкур ба ҷуз аз раиси вилояти Соғ Раҷаббой Аҳмадзода инчунин муовини вазири кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон Музаффар Мирзозода, раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Зафарбек Давлатзода, сардори сарҳаёсти кишоварзии вилояти Соғ Олимбек Юлдошзода ва дигар меҳмонон иштирок намуда аз намоиши чорвои зотии вилоятӣ дидан карданд. беҳтарин навъҳои чорво муайян карда шуда ба сокиноне ки дар парваришу нигоҳдории чорво фаъоланд тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. کلانترین به جای یکی اونجا شدیم از ولایت از طرف جمهوری تاجیکستان وزارت کشاورزی سپاسنامه‌ای گرفتیم